Салом алейкум, бародарои азиз, созои хубе, саломатитон хубе, бародарои ҷон. Ҳамат хоҳиш, илтимос, ярдонари лайкра бизахем ва ҳатман подписаться кунем, бародарои азизи ҷон. Ва гуфтаниамтон, ки имрӯз 11 май соат 9:18 ба вақти Москва ва 11:18 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл чӣ хеле ки мебинед, 1000 рубл 179 сомона 32 дирам. Бародарои ҷон, ҳама каса ярдонаги лайка меҷахем ва подписаться мекунем. Доллар бошад 14,43, бародарои азиз. Евро 13,68, бародарои азиз. Боқӣ сарбаланду обод бошед.